дар асоси нақша чорабиниҳои мақомоти иҷрои ҳокимияти давлатӣ бахшида ба эълони соли вусат додани корҳои бодониву созандагӣ ва тақвияту таҳкими худшиносиву худогоҳии миллӣ ва 300 рӯзи созандагиву бунёдкорӣ ва масъулият барои фардои дурахшони кишвар дар ноҳияи Фархор бо саҳми сокинон ва соҳибкорони маҳаллӣ дар ҳама деҳоти ноҳия корҳои бодонӣ бо маром идома дорад. Дар доираи ин тадбир бахшида ба истиқболи шоиста аз ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар баробари бунёди иншооти нави таъйиноташон гуногун ҳамзамон роҳу пулҳои аҳамияти маҳаллӣ дошта низ таъмиру азнавсозӣ карда мешавад. Дар деҳаи Баҳористон ва ҳақиқати ҷамоати деҳоти ватан соли равон бо иқдоми шахсони ташаббускор ва дастгирии сокинони деҳот роҳи байни деҳҳо пурра азнавсозӣ гардида мавриди истифода қарор дода шуд ва рӯзҳои наздик дар ҷамоати деҳоти мазкур роҳи байни бо се деҳаи дигар аз салпӯш карда мешавад. дар ҷамоати деҳоти ватан бахшида ба 35-солагии исолати давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар деҳаи Баҳористон зиёда аз 6 километр роҳ мунфаш карда шудааст ва дар деҳаи ҳақиқати ҷамоати деҳоти ватан зиёда аз 3 километр пурра асфалтпӯш карда шудааст ва дар рӯзҳои наздик дар деҳаи Садоқат, деҳаи Меҳровар, деҳаи Кӯҳдоман 1-2-3 ба масофаи 8 километр ба нақша гуфтем дар рӯзҳои наздик роҳ асфалтпӯш карда мешавад. дар ҷамоати деҳоти Хуросони ноҳия низ бо саҳми сокинон ва соҳибкорон мунфаршкунии роҳҳо бо вусат идома дошта ба иттилои масъулин то имрӯз дар масофаи умумӣ қариб 40 километр роҳи аҳамияти маҳаллӣ ва ҷумҳуриявидоштаи ҳудуди деҳот асфалтпӯш карда шудааст. дар деҳаи Тоҷикистон дуи ҷамоати деҳоти Хуросон бо саҳми шахсони ташаббускор баъди аз навсозӣ шафати роҳи аҳамияти ҷумҳуриявӣ ва роҳи байни деҳа ба таври замонавӣ чароғон карда мешавад. мо иқдом гирифтагем ҳамин деҳаро обод кесем, роҳравора, пиёдароҳҳоро, симчӯборо, ғайра иш қариб 10 кӯпруки дига сохтанд. мо ҳаракат мекунем ки ҳамин ҷашни 35-солаги истиқлолията ба ҳамин корҳои ободонӣ пешвоз бигирем, обод кунем. ҳаракат мекунем ки дар ободии ватан, дар ободии деҳамон саҳмгузор бошем. дар идома аз ин корҳои ободонӣ аз ҷониби сокинони деҳа бо мақсади кафолати бештари истифодабарии роҳ ва бехатарии пиёдагардону ҳаракати нақлиёт ду шафати роҳ бо паҳнои 2.5 метр тахту ҳамвор ва бетонпӯш карда мешавад. бахшида ба 35-солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷамоати деҳоти Хуросон то имрӯз аст зиёда аз 30 километр бо дастгирии соҳибкорон роҳҳо мунфарш шуданд. иқдом дорем ки дар ҳамин соли 2026 бо 20 километри дигар аст бо ташаббуси шаҳрвандон, муҳоҷирон ва соҳибкорон мунфарш кунем. имрӯзҳо бо ҷалби мутахассисон ва истифодаи техникаи муосири соҳавӣ дар масофаи зиёда аз 5 километр мунфаршкунии қисмати боқимондаи ин роҳ то ҷамоати деҳоти ватан ҷараён дошта сокинони деҳаи Баҳористон низ иқдом гирифтанд ки то даромадгоҳи деҳа роҳи аҳамияти ҷумҳуриявӣ доштаро асфалтпӯш намоянд. дар умум ин роҳи ҷумҳуриявӣ бо дастгирии сокинон ва соҳибкорони маҳаллӣ дар ҳудуди ҷамоатҳои деҳоти Зафар, Хуросон ва ватан мунфарш гардида ба таҳкими инфрасохтори деҳот, ҳаракати муназзами нақлиёт, саривақт интиқол додани маҳсулоти кишоварзӣ ба бозори истеъмолии ноҳия ва дигар шаҳру ноҳияҳо ва аз ҳама муҳим бозам беҳтар гардидани сатҳи рӯзгори сокинон мусоидат хоҳад кард.